маротибаҳои зиёд аст ки Кумитаи ҳолатҳои фавқуллода ба шаҳрвандон таъкид мекунад ки дар ҷойҳои манъшуда обозӣ накунанд, фарзандони худро беназорат нагузоранд. Новобаста ба ин гуфтаҳо, санаи 18 июни соли равон Мӯъмина Фирӯз, ки соли таваллудаш 2007 аст, истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд маҳаллаи 12 мебошад. ҳамроҳи падараш дар ҷойи манъшуда обозӣ мекунанд ва мутаассифона аз ин ду нафар танҳо падар зинда мемонаду халос. наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқуллода Исмоилов ва Сангинов ҷасади Мӯъмина Фирӯзро дар дарёи Сир пайдо мекунанд. Также недавно, 18 числа, в 13 микрорайоне, отец с сыном купались, выпивали, и на почве пьянства сын утонул. Отец не смог его вытащить, спасти. Отец остался живой, а сын его утонул. Молодой парень, 2007 года рождения. Жители и гости города Худжанда, убедительная просьба: не купайтесь в запретных местах. Для этого у нас есть городской общественный пляж, который находится под охраной, под постоянным наблюдением спасателей. Поэтому приходите на пляж и здесь купайтесь. дар 6 моҳаи соли 2023 то имрӯз дар кишвар 6 нафар фавтиданд, ки сабаби гуногун дорад. яке аз сабабҳои асосӣ дар ҷойҳои манъшуда обозӣ кардан мебошад. шабона рӯзи 20 июни соли равон наҷотдиҳандаи Кумитаи ҳолатҳои фавқуллода Сангинов субҳи барвақт дар соҳили дарёи Сир либосҳои писарбачаро мебинад ва аз пайи ҷустуҷӯи соҳибаш мегардад. тахминан соатҳои 9 ҷасади Баракатуллозода Раҳматуллоро, ки истиқоматкунандаи ноҳияи Деваштич аст, соли таваллудаш 2005 мебошад, меёбад. шаҳрвандони гиромӣ, аз ҳар кадоми шумоён хоҳиш мекунем ки дар вақти обозӣ бехатариро риоя кунед ва дар ҷойҳои манъшуда обозӣ накунед.